Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату. Оиша разиаллоҳу анҳу ривоят мекунад, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ҳангоми бемориашон маро амр карданд, ки тиллоҳоеро, ки дар наздамон буд, садақа намояд. Оиша разиаллоҳу анҳу мегӯяд, чун пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам вақте ба ҳуш омад, гуфт: бо тиллоҳо чӣ кардӣ? Гуфтам: ҳолати шуморо маро машғул сохт. Он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи вассалам фармуд: онҳоро ҳозир кун, чун он ҳафта динору тиллоро ба наздаш овардам. Ин ҳангоми фармуд. Агар Муҳаммад бо худованди бузургу тавоно мулоқот мекарду, ин ҳафта динору тиллоро ба наздаш меовард, чӣ гуфта метавонист? Инҳо динору тиллоро аз Муҳаммад чизеро боқӣ намегузошт, яъне беарзиш нишон медод. Агар парвардигорашон мулоқот мекарданду, инҳо наздаш мебуданд. Ин қисса дар китоби Ибни Моҷа, Албонӣ ва дар чандин китобҳо омадааст.